Салом алайкум ба ҳама, салом ба ғарибо, салом ба одамое ки маро дастгирӣ мекунанд. Ҳурмат ҳаматонда. Бародаро, чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки траки номҳо ду мешавад. Касе ки мехоҳад номша гирам дар комментария поёни видеода бинависонем. Номтақат ном арӯсӣ бинависонад. Касое ки мехоҳад махфӣ номшон бияйн наи рӯи экран дар номеро мерояд. Дар наи имо нависонед. WhatsApp, Viber ҳамаи чи ҳаст нависонед. Ана подписатсия кунед дар ҳамин канал. Насиб бошад ҳамин 100 нафар ном мегирам. Агар 100 нафар шид то 23 феврал шид то 23 феврал тайёриш мекунем, мехонемш. Агар нашид ждат мекунем бародаро, 100 нафар ки шид мегиримш. Зинда бошем бародаро. Кум ки маро фаҳмед.